Hayır dayıcabda internet diye tıktarakora bir любой ҷорама дирои тамошо мекунӣ интернет аҷоибот чи айда ами интернет чизи беҳтарин айда Bahrillo bacham, лабача dina shavda куҷо будӣ? дина шаам арака буд камтар ҳамҷа рафтем иштем Ишавда куҷо будӣ ба? уф дина шав ишав охиё ча рӯз момети яҷо бураем охимо мардакем ёзана дами рӯз то бега дами хона бишинем дига ки Охи бачам ина 5 сол шида када Москва, хати хабарш неста, ина бачаи ҳамсояра Гулмурода бурдан. Тира баран ма бе ту чӣ кор мекунам? хай бурдан охи мебарам 2 сол хизмати ватан модарам мекунам охи чи бихёл ки ма ҳаме аблама метарсим ма наметарсим ягон аблама паблама биё ма мерам хизмат мекунем мо мардакем мо мерем хизмат мекунем мо ранги занако дар хона мештем мо хизмат мекунем ва ҳамир аз бори ҷанг ҷанҷол шавам бра овқот гушнагида мурдем 3 рӯз чизи чӣ нахӯрдам бра овқот биё дига ҳамир аз бори ҷангу ҷанҷол када мешини охи ҳамир дига фақат ҷанҷол аз бор ҳейнаи гапи дига ҳамиш ғирғир када мешини дига ҳам фақат чой бирезу шаҳад чой бизанем ҳамин ғирғир ҳамин ҷанҷол разбор ҳамаш ҳамин дабба дымзада дига авқоти динангео ча ҳаю дайҷабда интернет диye духтаракора би любой ҷорама дирои тамошо мекунӣ интернет аҷоибот чи айда ами интернет чизи беҳтарин айда Bahrillo bacham, лабача dina shavda куҷо будӣ? дина шаам арака буд камтар ҳамҷа рафтем иштем Ишавда куҷо будӣ ба? уф дина шав ишав охиё ча рӯз момети яҷо бураем охимо мардакем ёзана дами рӯз то бега дами хона бишинем дига ки Охи бачам ина 5 сол шида када Москва, хати хабарш неста, ина бачаи ҳамсояра Гулмурода бурдан. Тира баран ма бе ту чӣ кор мекунам? хай бурдан охи мебарам 2 сол хизмати ватан модарам мекунам охи чи бихёл ки ма ҳаме аблама метарсим ма наметарсим ягон аблама паблама биё ма мерам хизмат мекунем мо мардакем мо мерем хизмат мекунем мо ранги занако дар хона мештем мо хизмат мекунем ва ҳамир аз бори ҷанг ҷанҷол шавам бра овқот гушнагида мурдем 3 рӯз чизи чӣ нахӯрдам бра овқот биё дига ҳамир аз бори ҷангу ҷанҷол када мешини охи ҳамир дига фақат ҷанҷол аз бор ҳейнаи гапи дига ҳамиш ғир командир мамнун хурсудам командир мамнун хур кайкои хонумон бисёр шигай командиро меказам командир ки кайкои хонумон командира Мама хурдасти башам? маму хурсам командиро Мама хурдасти? маму хурсам командиро Тез мама та бухум? хай Попо та пуш? хай 2 сола тай попо мере.